ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумот шавад дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй ки мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошинро кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, мошинои фурӯшӣ бо нархҳои арзон Opel Hatchback, ҳастай Ниваи фурӯшӣ солои нав, трактори фурӯшӣ Camry D, Toyota Corolla D дӯстони азиз, ҳастай Land Rover Sport бо нархи арзон, Opel Astra G бо нархи арзон, Opel Vectra A бо нархи арзон, Daewoo Matiz бо нархи арзон, VAZ 2107 бо нархи арзон, Mercedes-ҳои Zaychik ва Mercedes-ҳои Sechka ва ҳастай Hyundai Staris ва мошинои советӣ ва мошинои аз территорияи Россия ва Hyundai Avto ва дигар маркаҳои мошино ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем нархҳои арзон катӣ. Обшим навори хуб ва мошинои арзон ва курси имза бошад 116 сомон. Дӯстони азиз, мо навор асар мекунем, марҳамат, рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Yaris ҳастай дӯстон, ки Toyota Belta мегӯянд, ки Yaris бе перекидка американка 2011 сол. Мошин якдаст гаштагӣ Toyota Yaris. Соли бароишаш 2011 сол ҳастай, ки 36 фореш бензини хӯлаи мотораш 1.5 вагон. Дӯстони азиз, мошин мотори навзадагӣ, мошини вагон аст. Дӯстони азиз, беҳтарин ҳолат аст. Коробка автомат, сайстани мошин мега зури бадай. Мошин яксола ҳуҷҷат дорад, тонировкаш кам мода, кондитсионер кор мекунад, печка кор мекунад, абагреф, сенсори задни камера, монитор, чуқулои нав, салон тоза. Мошин ҳама ҷош кор мекунад, беҳтарин ҳолата, мошин якдаст гаштагӣ. Нархи мошина мега 79 000 мега, бисёр не камтар арзон мекунад. Дӯстони азиз, ин солои наве ва сайстани бе перекидка американкаи Канада, яъне Канада бе задагӣ аст. Задагӣ омадагӣ нест. Дӯстони азиз, 79 000 сомон бисёр не камтар арзон мешавад. Яксола ҳуҷҷат мотори 1.5 балнот, пачка, задни камера ва инчунин мақсад ки запаска, мақсад дамкрат, кулуш ҳамашон комплект заводской ҳастай. Фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Хоб ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухта. Нархша гуфтем 79 000 камтар арзон мешавад. рақамҳои вавилони соҳибшон мудагӣ аст. ин рақамҳо ҳам кор мекунам, дар рақамҳошон ватсапам пайваст азиз доранд. шахсони кам кардан харидори мошина мега айпеш омода бинен, мақсад камтар арзон мекунам. мегӯяд камтар мелич, як бампер рақиб ва як кришаи болош камтар лакаш сӯхтагӣ, дигар ҳамаҷош соза мега соҳибшон. мошин идеал нест аст. 1.5 дӯстон аз 1.5 мотораш кам аст. 2011. марҳамат, дигар маълумоташа худтон занг занед гиред. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастай дӯстон, вазни вастай, ки соли бароишаш 2002 сол. 36 фореш бензин, мотор 1.7 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мега кам гаштагӣ аст. мошин мега идеални состояния. мошин мега ҳуҷҷат, тонировка мега яксола дорад, балнош, навсалон тоза. нархи мошина мега 55 000 мега, бо муомила савдо мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, 55 000 сомон аст, бо муомила савдо. дӯстон яксола ҳуҷҷат, утул ва тонировка дорад, салоншон тоза. ин ҳами рақамҳо мегафони соҳибшона, ин рақамҳо ҳам кор мекунам, дар рақамҳошон ватсап дорад. то қасми хӯлак дӯстони азиз алиш балиш намешавад. мондагиша мега одам мегӯяд аз пеш бине ва муомилашам айпеши мошин. ба телефон савдо накунед, мегӯяд соҳибшон. марҳамат, занг занед. ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот хоҳанд ки реклама кардан, марҳамат, сурат маълумот шуда дар рақамҳои болобудаи 20 ки мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастай дӯстон, Opel Astra F дар кузифи Hatchback. соли бароишаш 1996 ҳастай, ки 36 фореш газ бензина, мотори 1.6 литр, коробка механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду. дӯстон азиз, мошин 7 моҳи дигар тонировка дорад, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, газ бензин кор мекунад. дӯстони азиз, мошинча мега тенҷи бад омада мега аз пеш бинем. нархи мошина мега 39 500 мегӯем, бо арзон мегӯяд мекунем камтар. дигар мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. солона ҳуҷҷат ва тонировка дӯстони азиз, яъне ки 7 моҳи дигараш мондагӣ аст. 39 500 96 сол бо муомила доштааст. ин рақамҳои тисер ва рақамҳои ватсапро шахсоне ки мехарем, марҳамат, занг занем, маълумоти пурраша гирем. дӯстони азиз,
дар навори мо агар мошини маҳқулитона ки наёфта бошед чӣ маркаи мошин ки ба шумо дар кор аст агар дар ин навори мо набошад дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ки срочно трактори МТЗ-81 дӯстони азиз ҳамхел маълумото трактор мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ мегӯяд қарор дора мегӯяд трактора мегӯяд нав мегӯяд айрасия оварда меша мегӯяд дӯстони азиз чорта балони нав дорад мегӯяд соҳибшон нарша ҳамагӣ 66000 сомон модиан соҳибшон акна медонам бо хайхтон маълумотша мегирем трактор дӯстони азиз солшам нагуфта МТЗ-81 акна медонам исо растамошка паштамошка чӣ дора надора ҳамаша дӯстони азиз хитон аниқада мегирад ин трактор қарор дорад дар шаҳри ҳисор нархаш 66000 сомон аст бо муомила дошта рақамҳои мегафон мондаги аст рақамҳои WhatsApp марама дигар маълумоти аниқша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Toyota Camry D Дубай соли бори 6-2008 сол астае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 2 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз ҳуҷҷат танировкаш мегӯяд 8 моҳи дига мегӯяд дорад. дӯстони азиз нархи мошин 75000 сомонӣ аст бо муомила савдо дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. дӯстони азиз мақсад ки бисёри баъд арзона мекунад камтар муомила мешавад. танировка ҳуҷҷат 8 моҳи дига мошин дар шаҳри душанбе Дубай 2008 75000 сомон рақамҳошон аст мақсад мондагӣ. шахсоне ки мехарем марама занг зад. дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки лайкотон назанед дастгирӣ кунем. касоне ки мошинаи фурӯш дорем хона замин квартира роҳӣ кунем мо реклама фурӯшда албатта мегузорем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla D аст дӯстон ки соли бори 6-2010 сол сӯзишвориш газ бензин мотори 1.8 литр коробка дӯстони азиз механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин нархшо документаш агар чӣ гуфтагӣ нест балношос краскашо дӯстони азиз нархи мошин 57000 сомон аст нархи ахирша мегӯяд дигар арзон намешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. дӯстони азиз нархи мошин 57000 сомон нархи ахираш коробка механика мотори 1.8 2010 сол Toyota Corolla D номерошон аст мегафон шахсоне ки мехаред оиди мошин ягон маълумот хоҳед агар фаҳмидам дар рақамҳои поёмда маълумотша худтон гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Land Rover Sport дӯстони солҳои 2005 сӯзишвориш бензин мотори 4D коробка автомат мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дӯстони азиз мотори 4D дӯстони азиз бензина мегӯяд дӯстони азиз автоматика хайка намедонам мотори коробка дар чӣ ҳолат аст рафта мошина аз пеш бинед хайки мошини солҳои кӯнашаи 2005 нархи мошина мегӯяд 75000 мегӯем бо хайқати чун гап мезанем муомила мекунанд нашод документашо ягон чӣ гуфтагӣ нестам дорад надорад бурчдагии мотори коробка чӣ хела ирашатон азиз хитон агар касоне ки маҳқул аста мошин занг мезанем мепурсем. нархи мошина мегӯяд 75000 мегӯем муомила дорад. дӯстони азиз мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад рақамошо мондагӣ аст шахсоне ки мехарем марма занг занем маълумоти пурра аз аниқша аз рақамошон гирем ва бозам мегӯем мо дар YouTube мошин хона замин квартира реклама мекунем. агар шумо дар мошини хона замин квартира ягон чиз дига бошад дар YouTube Instagram TikTok Telegram Facebook реклама мекунем марҳамат дар рақамҳои болобуда сурат ва маълумотша пурра карда роҳӣ кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra G соли бори 6-1999 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегӯяд фақат ки мақсад ки беруна краска кор дорад. дӯстони азиз мотор звера мегӯяд газа дидагӣ нестай краска мекунӣ ва як химчизкаш мегирӣ хай ҳолаташ миёнае. нархи мошина 39000 мегӯяд бо савдо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. касоне ки Opel Astra G дар кор мошин хай кор дорад. корш фақат ки беруна ҳарҷо кор дорад ва салонош безе бада салоноша полни химчизка кор дорад. дӯстони азиз рақамош аст мегафон шахсоне ки мехарен аз занг занем маълумоти пурраша аз соҳибашо то қас суми холӣ гуфтагӣ аст ва муомилаш мегӯяд дар назди капоти мошин. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra A соли бори 6-1994 астае ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегӯяд утилизатсия дорад ки документош вуҷудага дӯстони азиз қариб ки 1 сола мошин мегӯяд дар хона хоҳай мошин
ҳам хай краска кор дорад, ҳам дӯстони азиз ҳуҷҷаташ мекунем. Утилизация кардаги ҳаст, яъне ки фақат ки ҳуҷҷаташ қатъи мақсад ки берунаш кор дорад. Нархи мошин ки арзон мондаги аст, нархи мошин 8000 сомон аст, бо муомила доштаем. این ماشین قرار دارد در ناحیه یابانتون است. نرخ ماشین 8000 سومون معامله داشته. رقمش مگافون شخصانی که میخریم محرمانه با زنگ زنیم. میگذاریم بعد ده ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان، دایو ماتیز. سال 2016 98 است که سوئیس فروش بنزین موتور 1 لیتر коробка مکانیکی ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دوستان عزیز. داکومنت ماشین میگه 8 ماهی دیگه. 4 تا балон мегад 50% аккумулятораш нав. Нархи мошин 11500 сомон, боз арзон мешавад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳраки испитамени шаҳри Хуҷанд. Шаҳраки испитамин 11500 сомон бо муомила савдо дорад. Рақамҳои поимда сайти Тислак, шахсоне ки мехарен занг занем, маълумотои пурра ва ҳамеша аз рақамҳои поимда гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Hatchback. соли 2016-93 аст ки сӯзиш фурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Аз балонош ҳолати хуби техникӣ дискоко фасон инам хале савида салон тоза гашта. Нархи мошин 15000 сомон. Мошин утилизация дорад, фақат ки документош буд шудагиа. Утул дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомон. Мошин мегад нахада дӯстони аз, фақат ки ҳуҷҷат мекунед. хай мумкин бо ягон кори дига ҳам дошта бошад. Мошин дар шаҳри Кӯлоб 15000 сомон муомила дорад. рақамҳо аст ва видео шахсоне ки мехарем маҳрамат занг занем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ 2107. Мошинои савестки молодежи чӣ ки шумо хоҳиш кардем. соли 2006-2004 сол аст ки сӯзиш фурӯш бензин мотор 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор коробка мега 100%. Утилизация мега дӯстон дорад, ҳуҷҷати солонаш буд шудагиа. нархи мошина мегад 8500 сомон мегим, бо арзон муомила мекунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дӯстони азиз, московски ҳамадонӣ. нархи мошин 8500 сомон, боз муомила дорад дӯстони азиз. мотор коробка мега 100%. утулам дорад ва документош буд шудагиа дӯстони азиз. рақамҳо шумода шахсоне ки мехаред занг занем, маълумоти пурра хатон гирем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Мерседес Заечка аст дӯстон, ки мерседесои Е класс соли 2006-1996 сӯзиш фурӯш дизел дӯстони азиз. моторш 2.2 коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мега алиш умуман намешавад. мошин сфедаш сафед мошин хай кор дорад дӯстони дашо документош хатон аниқ мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомон аст бо муомила савдо дӯстони азиз дорад. мошин чӣ кале гуфтум 96 сол дӯстони дизел мотори 2.2 кати коробка механика диска ва балонои миёна ва свети сафед. рақамҳо шумодаги аст шахсоне ки мехарен занг занем, маълумотои пурра ва ҳамеша аз рақамҳои поимда гирем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. мошини навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Starex. мошини мусофиркаш светои сафед Hyundai Starex. соли 2006-2001 сол аст дӯстон, ки мошин мега нахадор мега сироҳ шуда мегад фурӯша тоқа сумии хулӣ. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомон аст бо муомила савдо дӯстони азиз дар назди капоти мошин. нашод ҳуҷҷатош ягон чӣ гуфтагӣ нест. мошин мега нахаду. нархи мошин 28 рақамош аст мегафон. шахсоне ки мехаред занг занем, маълумотои пурраша аз рақамҳои поимда гирем. одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техникаи компания, ягон маҳсул худ ки реклама кардам, дар рақамҳои болода аст 8 12 20 вақте ки мо аст дӯстона роҳи ки мо реклама мекунем. ин буда аввалин рӯзаи мо то видеои оянда.